дар озмуни ҷумҳуриявии фарҳангию маърифатии беҳтарин мудир, беҳтарин котиби ҷамоат, беҳтарин ҳусни хат, беҳтарин бойгонӣ ва беҳтарин суханвар ки аз ҷониби бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии шаҳри Турсунзода ташкил ва гузаронда шуд, намояндагони раёсати сабти асноди ҳолатҳои шаҳрвандии Вазорати Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва дигар корхонаву ташкилоти шаҳр иштирок намуданд. бояд гуфт ки дар ин озмун котибон ва кормандони 9 ҷамоати деҳоти шаҳри Турсунзода аз рӯи шартҳои дар боло зикр гардида ширкат варзиданд. нахуст аз ҷониби иштирокчиён ва намояндагон дар бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии шаҳри Турсунзода ба 100 нафар тифлакони навзод аз ҳисоби истиқоматкунандагони 9 ҷамоату деҳот шаҳодатномаи таваллуд ва тӯҳфаҳои моливу пулӣ супорида шуд. намояндагон зимни суханронӣ қайд намуданд ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ҳамчун яке аз муҳимтарин санадҳои ба танзим дарорандаи одобу ахлоқ дар ҷомеаи муосири Тоҷикистон амал менамояд. аз ин рӯ моро лозим аст ки барои рушду камоли ҳамаҷонибаи кӯдакон кӯшиш ба харҷ диҳем. мақсад аз баргузории чорабинии мазкур корҳои фаҳмондадиҳӣ бурдан дар байни аҳолӣ ҷиҳати сари вақт гирифтани шаҳодатномаи таваллуд барои тифлони навзод ва мустаҳкам намудани оилаҳои ҷавон ба хешу таборӣ роҳ надодан дар байни оилаҳои ҷавонон мебошад. дар чорабинии мазкур аз ҳисоби ҷамоати деҳоти Пахтобод низ оилаҳои фаъол, оилаҳои ҷавон ва тифлони навзоде ки нав таваллуд шуданд ҳамагон иштирок намуданд. ба онҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ бурда шуд ва шаҳодатномаҳои таваллуд ва шаҳодатномаи ақди никоҳ ба онҳо пешниҳод карда шуд. баъдан бо иштироки меҳмонон, намояндагони корхонаву ташкилот ва ҷамоату деҳот дар талабхонаи суруш чорабинии фарҳангӣ доир гардид. аз ҷониби намояндагон дар ин ҷо низ ба 10 нафар оилаҳои навхонадорон шаҳодатномаи ақди никоҳ ва ба оилаҳои намунавиву камбизоат тӯҳфаҳои моливу пулӣ тақдим карда шуд. намояндагон зимни баромади хеш зикр намуданд ки оиладорӣ аз эҳтирому ҳамдигарфаҳмии зану мард сарчашма мегирад ва танҳо риояи ин шартҳои зиндагӣ метавонад оиларо солим нигоҳ дошта фарзандони онҳоро дар рӯҳии ватандӯстиву хиштаншиносӣ ба воя расонад. таъкид шуд ки имрӯз пешрафти ҷомеа низ аз оилаи солим вобастагӣ дорад. баъди мустаҳкам гардондани оилаҳои ҷавон ва дар сабти асноди ҳолати шаҳрвандии шаҳри Турсунзода имрӯз озмуни ҳуҷҷатзори беҳтарин ва хушнависи беҳтарин ва оилаҳои намунавӣ гузаронида шуд ки дар ин озмун аз ҷамоати деҳоти Қаратоғ ва аҳли ҷамоатчигии ҷамоат ва сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва ҷамоати деҳоти Қаратоғ оилаҳои ҷавон иштирок карданд. дар охири чорабинӣ аз ҷониби мутирибону саронандагони ҷумҳурӣ ва шӯъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода як барномаи ҷолибу рангини консертӣ пешкаши меҳмонон гардонда шуд.